гарчанде аз оқибатҳои фоҷиабори истеъмоли маводи мухаддир ва ғайриқонунӣ ба муомилот баровардани он дар миёни ҷомеа пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор мегардад, вале ҳамоно бархе ашхоси манфиатҷӯй барои ба даст овардани фоидаи муфт даст ба хариду фурӯши ғайриқонунӣ маводи нашаддор мезананд. зимни гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯй аз ҷониби кормандони вазорати корҳои дохилӣ як гурӯҳи нашаҷалоб дастгир гардида, ҳадафи нопоку ҷиноии онҳо барбод дода шуд. инҳо шаҳрвандон Садодқадамов Увайдо, Қурбонҷонов Хайриддин, сокини ноҳияи Шуғнон, Бозоров Манучер, Санавбаршоев Акмал ва Шоев Чоршанбе сокинони шаҳри Хороғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошанд. Кормандони милитсия ин гурӯҳи нашаҷалобро ҳангоми ба муомилот баровардани 3 килограмм воситаи нашаддори нави ҳашиш дар кӯчаи Клара Сеткинаи пойтахт боздошт карданд. Инчунин дар рафти тафтиш боз аз манзили истиқоматии шаҳрванд Содатқадамов Увайдо воқеъ дар деҳаи Мидиншаҳри ноҳияи Шуғнон 5 килограмм воситаи нашаддори нави ҳашиш дарёфт карда шуд. дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳи нашаҷалоб 8 кило маводи нашаддори нави ҳашиш дарёфт карда шуд. ҳамзамон маълум гардид ки ин гурӯҳи ҷиноятпеша маводи мухаддирро аз як нафар шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон харидорӣ намуда, мехостанд дар қаламрави кишвар ба фурӯш гузошта даромад ба даст оранд. ҳафтаи гузашта бошад дар суди ноҳияи Сино мурофиаи судии номбурдагон ба анҷом расида, суд нисбаташон чунин ҳукм кард. ва Содатқадамов Увайдо Элбонович бо моддаи 204 банди Д Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 14 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низоми сахт таъин карда шавад. ва Қурбонҷонов Хайриддин Давлатҷонович бо моддаи 204 банди Д Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 12 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низоми сахт таъин карда шавад. ва Бозоров Манучер Мамад Шарифович бо моддаи 203 банди Г Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 8 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низомаш пурзур таъин карда шавад. ва Санавбаршоев Акмал Асисоевич маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 10 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низомаш сахт таъин карда шавад. ва Шоев Чоршанбе Фарҳодович бо моддаи 233 бандҳои В, Г, Д Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 10 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳӣ дорои низомаш сахт таъин карда шавад.